Як бор дига салом алейкум подписчикои тов мошинҳо. Бародароҷон, ҳазор раҳмат барои дастгиритон, барои комментариҳои хубтон, барои лайкотон, ҳазор раҳмат барои дастгиритон. худо хоҳад мошинои арзона ба навор мегирем, пешкаш шумо мекунем. ҳатман видеоро то охира тамошо кунед, лайкора абиззат тилна бизанед. Раҳмат бародароҷон, як астраҷи боварка нархи ҳами. Ин боварка зура легендарная, хеле чиз дар ягон ҷо нест. Ман ҷавоб мегӯм. Марҳамат, тамошо мекунем астраҷичаро. Астраҷи Хечибек 1.8 светиш спрай свет ками беш кор дора. хай арзонтарш мега ка бо муомила дора. Марҳамат, ҳолати фартукиш нозада. Мошин бахкин бекансанера чи ака? ҳолати чашкош. Мотор 1.8 калга, боварка мотори беҳтарин. Балонош 1.8 фреза. Марҳамат, ҳолати танаш дар қафош кор надора. ҳолати қафош бад нест, краска таван, фақат айн фукш краска мегуфта тамом. Так багажа мекушем мебинем. Марҳамат, ҳолати қафош нозада. Марҳамат, ҳолати тарафш кор дора. Аркошам камон беш кор шава, хуб шава краска кини беҳтарин шава. Дар қафо ручной, салон лата салон, салони 2000 элеганзи дошта, потолокшам потолокш бовар кунем бардора заводской хичай камтар безеб шидага. Ай заводской ёфтан бениҳоят қинай. Дарои пеш электропакет, регировка боковой. Пробегш боша 260,000, кондиционердор, мебел салон, обогрев сидени, ҳама чи дошта бовар кунем. нархш боша бародароҷон 35,000 сомон успетка, фақат нархи дастрас аз канали Топ Мошино ёфта мешава. Марҳамат, 300 00 00 23. марҳамат, рақамо зери наворда 35,000 сомон мега. бовар кунед, ҳама ғавҷиш мезана ози бовар кунед, мегӯ болои астаҷида ҷанга. бародароҷон, боз як Хечибеки дига, Хечибеки трафка. солаш 96 буд ака. 96. марҳамат. ҳуҷҷатҳои солнаш чанд ака? ҳуҷҷат надора. Ака мега ҳуҷҷатҳош буд чидага. мақсад айчот меброрум, навозу транзит мекунам, метумиш. марҳамат, ҳама каса тамошо мекунем, лайкро бизанем бародароҷон. марҳамат, ҳолати балонош 1.70 навшка краскаш бародарҷон. дар ҳақиқатан кор надошта, тана шишаву бампери боло камтарак кор дошта. хеле бахайрай бовакш. марҳамат, ҳолати багажош ҳолати чашкош пусидаги варид нест. мошин хубиш дар чия ки ака мега бензини холия. марҳамат, ҳолати салоншо тамошо мекунем. дарои қафо ручной салон химиска кадаги тайрай було чихол кашдаги, потолокшам тоза камтарак хамидаги. дар пешам ручной айрабакош ҷои сигнал ҷош дардаги 250 сомон арзишам хеле. марҳамат, 434,000 пробег дора. як капочам мекушо бинем ака. марҳамат, ҳолати моторш фартукиш бародароҷон ба гуфти ман задаги нест. ланҷроно ҳама ҷошта, чашкошам варид нестай. мотор боша 1.6 модул. ака мотор коробка хадави расход дошта боша надора. тоза кор надора. нархш чанд сум ака? 35 та ака мега. мегум боз муомила дорум. рақамотон чанда ака? 93 909 90. марҳамат, рақамо зери навода солш боша 96 сол 35,000 сомон бардаро. занг занед, дар тамос бироин, боз муомила мекунад. марҳамат, бародароҷон, астаҷичаи 2003 мотори инжектор. марҳамат, ҳама каса тамошо мекунем. солаш боша 2003 сола. дискои selection, балонош 1.90. ҳолати танаш кор надора. марҳамат, ҳолати қафош бампери қафош камтарак як сарапи надора. бахайрай дига деталош дига ҷош ҳамаш тоза.
маромад як ҳолат агар шумо мебинем бари пусидагӣ надошта задагиам надора бардорҷону маромад ҳолати тарафиш аркошам пусидагӣ нест дарои қафо ручной салон лата салон ай болои чихол кашдагӣ потолокш як химиска мега салон химиска кадаги потолок химиска талабай маромад дарои пеш электропакет коробка боша механик кондиционердор пробегш боша 310 000 як капо чавӣ мекини яка маромад ҳолати моторш бародарҷону ҳолати фартукш нозада мошин кондиционер газ евро 4 чашкош варид нест ака мотор коробка хадавои расход дора ё надора надора ака ҳуҷҷатҳои солонаш чанд қай як моҳи дига мондагаи кондиционерш кор мекуна ака кор мекуна нархш чанд сум ака 73 000 ака мега бо савдо меша масъалаи задагӣ падагӣ надора умуман ака рақамотам мегӯй ака 781 чанд 30 43 марҳамат рақамо зер навода занг занед дар тамос бурен асраҷаи 103 сол бародарои ҷон Toyota Prius ака усубеки ай шакида набоварка блистит кадаста марҳамат бародаро апашко ако хуаро додаро Priusча японка солаш чанд ака 2010 таъинировка ҳуҷҷатош чанд қай ака акайра таъинировка ҳуҷҷатош чанд қай ҳуҷҷат қай таъинировка охири то охири сола ҳуҷҷат дорад таъинировка дорад маромад ҳама каса мезанем лайкора зер мекунем кондиционер автопилот ҳама чи шака мега кор мекунад боварка сирхи хушруакай хеле светица кадесайда боваркунем бардаро маромад ҳама каса тамошо мекунем нарушка краскаш кабалон капакчои дискош неста ёфт мешава дискабалонош навай маромад ҳолати танаш нарушка краскаш умуман кор надора мошини учёт бурвардагӣ тайёрай мошини хуҷанда чи ака маромад ҳолати қафош як салонша тамошо кунем апаҷони ма узри зиёд маромад ҳолати қафош абшикочҳои тозаи хушрӯ дарои электропакет борка чихолошам хубай ака мега ки мошини як апашка мега як апашка ҳайкадаги гаштагиай скаменко латасалона айболош чихолои сирхи кабути хушруа кашдага боварка ба ҳами стили қаду қомати мошин чихолошам гуфтагиай 4 электропакет блокировка дар бакаҳои қачаак отпечатка безключовой доступ дора чи безключовой доступ дутарафа мултирул коробка боша автомат климат контрол пробегш боша 193 000 пробег дора маромад акаҷон як капоча кишои фаро дулупа бовар кунен ҳама пашкам савдо кайсай мумкин ира дар канали мо шамол ворӣ бихаранш барое ки светиш свети зурб дай хеле хушруа канда бардаро моторш як гашти гибритай маромад ҳолати моторш японко бардарои ҷон задагӣ намебиёянд барое ки тозаан агар ягон тарафша дар тоҷикистон хичон назанан задагӣ кам мебия як айсата ята дута мея нархш чанд сум ака 87 000 сомон ака мега боз муомила дора рақамо чанда ака 92 800 77 17 марҳамат бародарои ҷон рақамо зери наворда ака алиш мешава ё фурӯша фақат ака мега пули нахтай марҳамат занг занед дар тамос марҳамат ашка зефиро зефирабе бардаро мошин гарани тоза солиш 2006 сол мотор боша мотори пеши бозор як гашти қаврвагӣ марҳамат ҳама каса тамошо мекунем ба хотири ашка зефиро лайкора обязательно мезанем той дискабалонош як 80 нарушка краска умуман кор надора мошин тайёрай бародарҷоно ягон кор ҳуҷҷатҳои солонаш чанқа боша ака ҳуҷҷатҳои солонаш бучидаги ака мега ягон чӣ мегзарем ҳуҷҷатҳои солонаша марҳамат ҳолати тарафаш дискачҳои заводскоӣ марҳамат дарои қафо ручной скаменко тоза айболош клёнкои вагонӣ кашидаги клёнкои салон типа потолокшам тозаи хушрӯ мошин дарони берун умуман кор надора
дар пеш электропакет регировка бакави чи регировка бакави дошта бакави қачалок надошта. ду тарафа мултирул дора, пробегш боша 312,000, коробка боша механик, климат контрол, мониторчадор. Маромад ҳолати моторош фуартукшино зада. Мотор як гашти қаврғагӣ, системаи кондитсионери газ еврочор ҳама чиш бизана. Нархш боша 68,000 сомон ака мега ҳуҷҷати солона надора, ҳуҷҷати солонаша мегзарем 68,000 сомон, боз муомила дора. Моторш хали твинпорт, муимпорт, ягон вануздор беванздаи мотори ай ҳама да харидаш беҳтарин, ами як гашти қаврғаи бардаро, комплектатсияшам зурай. Ака кондитсионерш кор мекуна? Кондитсионер ҳама чиз системаш ҷош дай, мақсад ака мега фрем задан дар кор як мебинеша. Нархш боша 68,000 сомон, рақамуша марҳамат мемонам, зер наворда занг занен. Ай 68,000 сомон боз муомила дора, рақамо 907 21 85 85 занг занен, дар тамос бурен. Ака вариантиҳои алиш ҳастай ё нестай ака? Вариантиҳои алиш нестай, фақат сумина. Марҳамат занг занен, дар тамос бурен. Марҳамат бародарои ҷон, Астраҷи караван, солаш боша 2002, мотор боша инжектор. Ака тайировка ҳуҷҷатҳои шанқая гуфтӣ? 7 муҷҷат солона дора, 11 моҳи дигар тонировкаи 50% дора. Марҳамат ҳама каса тамошо мекунем, лайкҳоро ба хотири Астраҷи бизанед. бовар кунед ҳамаи Астраҷиро кам ба навор мегирам, ба кадом хотир крилиш пусидагӣ нест, ҳамаш тоза. Барои ки қиматам бардорам, ма бисёртар мошини арзон камиён ки бисёр комментария дам нависонда Астраҷиёи солои нав, Астраҷиёи инжектор парто. Ина ҳолати салонаш, ина хафош, ина бардаро дига нарх навошам напурсида партофта систем. Мошина ручка краскаш умуман кор надора, ягон деталш, ягон майда. Дари қафо ручной, салон латасалон, клёнка печка дагиам, потолок тоза. Марҳамат ҳолати пешаш. Дарои пеши электропакет, регировка бакавой. Пробегш боша, бовар ки пробеги наметоваку. Механик, коробка механик, кондитсионер, маятофони заводскои. Марҳамат ҳолати мотор, ҳолати фартукуш. Ака фартукуш задагӣ дора ё надора? Задагӣ надора. Ланҷироно ҳамаш ҷошда, ака мега ягон ҷои задагӣ дар надорам. Мега калои мошина ҷои задагиша биёй, мошин падарка. Нархш боша 69,000 ака? 69,000 сомон ака мега боз муомила дора. Рақамот ҳам мегӯй ака? 904 22 11 76. Марҳамат бародарои ҷон, рақамот зер наворда WhatsApp мега ака ҳама чӣ кор мекунад дар ин номеро. Нархш боша 69,000 сомон, боз муомила дора. Марҳамат занг занед, дар тамос буред. Бародарои ҷон, Opel Corsa. Солаш 2008 мошини вагониай, мотор боша 1.4. расходашон бовар ка тикода камай, дар 100 км 4 литр ё 5 литр расход дора. Марҳамат лайкора ба хотири ним тамошин мезанем, тамошо мекунем. биёра бовар ка бисёр ҳами занако хономо бисёр мехаранд, харидшон бениҳоят зурай. Марҳамат. баъзе подписчикои мо баъзешон апашко ҳам ҳастанд, хӯҳарон ҳам ҳастанд. барои ҳамин дар комментария дар ҳар ҷо мақсад гапои қавӣ ҳам назанем бародарои ҷон. Марҳамат ҳолати танаш, мошин умуман танаш кор надора, краска талаб нестай. Диска калпакои вагони хичай, балнош 1.90% ҳамашон. Марҳамат ҳолати қафош. Марҳамат ҳолати қафош, ҳапшикои латасалонӣ бидай, айбулои чихол, айбулои скамекои чихол каҷдагӣ, мошин химиска кардагӣ, тоза тайёр. марҳамат ҳолати пешаш, дари пеш электропакет, да регировка бакави дошта бародарҷоно. Коробка боша механик, пробегш боша 175,000. агар бовар кунед автомат мешид, бо беҳтарин мешид. Не ки механикшам ба хотири экономичнигиш бисёр мехаранд. Тамотошак шо ака? марҳамат ҳолати моторш. Акай мотор чӣ мотора? 1.4 цепи. Мошин кузуфиш задагӣ надора, бардоро ҳама ланҷироно ҷошда.
мотор, коробка, ходовой ягон чӣ раст? Худ дора ё надора ака? ҳуҷҷатҳои солнаш чанд ака? 5 моҳи дига ҳуҷҷат дора. Утилизатсия дора ё надора ака? Надора. Нархш чанд сум ака? 65000 сомон бардорӣ ҷон боз муомила мешавад. Ака мега занг бизанед, дар тамос буред. Рақамотон чанд ака? 000 90 17 17. Марҳамат бардорӣ ҷон. Рақамот зери наварда. Ака мега кондитсионер ях. Хай мошин вагон ҳама ҷош кор мекунад. Солшам соли хубай 2008 любой ҷош ака мега кор мекунад. Любой хебадилпури, любой устуша қати подъёмник бия. Мақсад мошина 100% саволу ҷавобш қати. Марҳамат рақамот зери наварда бардорӣ ҷон занг занед, дар тамос буред.